20 январ дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис роҳбарият ва аъзои ҳукумати кишвар, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва воҳидҳои сохтории он, роҳбарони мақомоти марказии давлатӣ, идораҳои назди президент ва ҳукумат, корхонаю муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, марказҳои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ, бонкҳои давлатӣ ва саҳомӣ, рӯзномаю маҷаллаҳои расмӣ ва дигар шахсони масъул иштирок карданд. дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нахуст оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодию иҷтимоӣ дар соли 2021 ҳисоботи сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода шунида шуд. тавре таъкид гардид, соли 2021 барои мардуми Тоҷикистон соли воқеан таърихӣ ба ҳисоб рафта, дар ҳаёти сиёсию иқтисодии мамлакат пешравиҳои назарраси иҷтимоию иқтисодӣ ба амал омаданд, ки моро барои расидан ба дастовардҳои нав ба нав ҳидоят менамояд. дар сатҳи баланди ташкилию сиёсӣ таҷлил гардидани ҷашни муқаддаси миллӣ, сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин замина бунёд ва мавриди истифода қарор додани беш аз 25 000 иншооти гуногуни таъиноти истеҳсоливу иҷтимоӣ барои ҳар як фарди ватандӯсти Тоҷикистон боиси ифтихор ва сарбаландӣ мебошад. ба таъкиди сарвазири мамлакат дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 98.9 миллиард сомонӣ баробар гардида, суръати афзоиши он 9.2% ташкил намуд. соли 2021 ба қисми даромади умумии буҷети давлатӣ 29.5 миллиард сомонӣ маблағ ворид гардид, ки нисбат ба нақша 1.3 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. соли 2021 дар кишвар 309 корхона ва коргоҳҳои нави саноатӣ ба истифода қарор дода шуда, рушди истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ таъмин гардид. таъкид гардид, ки бо мақсади таъмини рушди устувори соҳаи энергетика ва ноил гардидан ба ҳадафҳои гузошташуда, ҳоло дар соҳа лоиҳаҳо ба маблағи 16.6 миллиард сомонӣ дар марҳилаи татбиқ қарор дорад. дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат дар соли ҳисоботӣ ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ дар мамлакат нисбат ба соли 2020 853 миллион киловатт-соат ё 4.3% зиёд гардид. соли ҳисоботӣ ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ 39.7 миллиард сомониро ташкил дода, афзоиши он нисбат ба соли 2020 ба 106.6% баробар гардид. бо мақсади дастгирии соҳибкорӣ ва беҳбудии фазои сармоягузорӣ таи солҳои охир аз ҷониби ҳукумати мамлакат вобаста ба пешниҳод намудани имтиёзҳои андозию гумрукӣ дар самти рушди истеҳсолоти дохилӣ як қатор тадбирҳо андешида шуд. дар моҳҳои январ-сентябри соли 2021 нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 ба кишвар 1.6 баробар зиёд сармояи хориҷӣ ворид шудааст. дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ ба 14.7 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли 2020 23.3% зиёд аст. тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат имконият фароҳам овард, ки дар давраи ҳисоботӣ 78 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумии 42 миллиард сомонӣ амалӣ гардад, таъкид намуд сарвазири мамлакат ва изҳор дошт, ки дар давраи ҳисоботӣ дар соҳаи нақлиёт 11 лоиҳаи сармоягузорӣ ба маблағи умумии беш аз 9.5 миллиард сомонӣ мавриди амал қарор гирифта, аллакай аз аввали татбиқи лоиҳаҳои мазкур 4.8 миллиард сомонӣ аз худ гардидааст. соли 2021 ҳаҷми умумии гардиши савдо 40 миллиард сомониро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2020 13% зиёд мебошад. ҳаҷми хизматрасонии пулакӣ дар ҳамаи соҳаҳои хизматрасонӣ соли 2021 ба 15 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли 2020 7.9% зиёд мебошад. новобаста ба вазъияти мураккаб бинобар паншавии бемории сироятии коронавируси COVID-19, ки вазъияти молиявии давлатҳои ҳамшарики тиҷоратӣ ва воридоти молу маҳсулотро маҳдуд намуд, соли 2021 тамоюли рушди гардиши савдои хориҷӣ таъмин карда шуд.
тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат имконият фароҳам овард ки дар давраи ҳисоботӣ гардиши савдои хориҷӣ нисбат ба соли 2020 39,5% афзоиш ёбад. сарвазири мамлакат изҳор дошт ки дар давраи ҳисоботӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ барои рушди соҳаи маориф беш аз 5,6 миллиард сомонӣ равона карда шуд ки нисбат ба соли 2020 дар маҷмӯъ 592 миллион сомонӣ ё 12% зиёд мебошад. дар ин давра бо мақсади рушди инфраструктураи соҳа беш аз 238 муассисаи таълимӣ ва томактабӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. бо мақсади рушди соҳаи тандурустӣ ва сари вақт бартараф намудани мушкилоти мавҷуда соли 2021 аз ҳисоби буҷети давлатӣ барои рушди соҳа 2,3 миллиард сомонӣ равона карда шуд ки нисбат ба соли 2020 27,6% зиёд мебошад. дар давраи ҳисоботӣ маблағгузории буҷетӣ ба соҳаи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ низ афзоиш ёфта соли 2021 ба ин самт 172 миллион сомонӣ равона карда шуд ки нисбат ба соли 2020 23,4% зиёд мебошад. ҳамзамон тавассути амалӣ намудани механизми таҷрибавии кӯмаки унвонии иҷтимоӣ ба ҳисоби миёна беш аз 238 000 шаҳрвандон ва оилаҳои камбизоат фаро гирифта шуда ба онҳо дар ҳаҷми зиёда аз 110 миллион сомонӣ кӯмакпулӣ пардохт карда шудааст. дар кори маҷлиси ҳукумати мамлакат ҳисоботи вазири молия Файзиддин Қаҳорзода, раиси кумитаи андоз Нусратулло Давлатзода, сардори хадамоти гумрук Хуршед Каримзода ва директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа Дилмурод Давлатзода шунида шуд. иттилоъ дода шуд ки дар натиҷаи рушди иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, беҳтар намудани маъмурикунонии андоз, хизматрасонӣ ба андозсупорандагон ва сифати корҳои назоратӣ, рақамикунонии соҳа ва дигар тадбирҳои аз ҷониби мақомоти андоз андешидашуда дар соли 2021 аз ҳисоби андозҳо ва пардохтҳои дохилӣ ба буҷети давлатӣ 13 миллиарду 722 миллион сомонӣ ворид карда шуд ки нисбат ба нишондиҳандаҳои пешбинишуда 101 миллион сомонӣ зиёд мебошад. иҷрои нақшаи андозҳо ва пардохтҳо дар ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла кӯҳистони Бадахшон ба андозаи 114%, вилояти Хатнон 106,3%, вилояти Суғд 106%, шаҳри Душанбе 103% ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар маҷмӯъ 100,1% таъмин карда шуд. доир ба натиҷаҳои фаъолияти мақомоти гумруку андоз, агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа баъди шунидани ҳисоботи роҳбарияти онҳо, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баланд бардоштани нишондиҳандаҳои иҷроиши нақшаи пардохтҳои гумрукӣ, бартарафсозии қарзҳои андоз, пардохти нафақа ва суғуртаи иҷтимоӣ ва ба шакли электронӣ гузаронидани тамоми муносибати молиявӣ дар ин соҳаҳо дастуру супоришҳои қатъӣ доданд. дар маҷлиси ҳукумати мамлакат прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуф Раҳмон, директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Султонзода ва раиси палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон Қарахон Чилазода доир ба фаъолияти мақомоти назоративу санҷишӣ дар самти пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ, бартарафсозии қонуншиканиҳо дар тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, риояи ҳатмии қонунҳои амалкунандаи мамлакат ҳисобот доданд. дастур дода шуд ки мақомоти прокуратура, назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва палатаи ҳисоб ҷиҳати пешгирӣ аз ҳолатҳои риоя накардани қонунгузории мамлакат оид ба истифодаи замин, танзими ҷашну маросим ва дигар соҳаҳо тадбирҳои саривақтӣ ва бетаъхир андешанд. дар идомаи маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Саъдӣ Қодирзода ҳисобот дод. таъкид гардид ки дар давраи ҳисоботӣ бо мақсади ҷалби бештари сармоягузорӣ, бахусус сармояи мустақими хориҷӣ ба иқтисодиёти кишвар ва муаррифии шоистаи имкониятҳои сармоягузории он дар сатҳи миллӣ ва минтақавӣ 25 форуму ҳамоишҳои соҳибкорию сармоягузорӣ аз ҷумла дар шаҳри Душанбе, минтақаҳои Суғд, Хатлон, Рашт ва Кӯлоб бо иштироки сармоягузорону соҳибкорони дохилию хориҷӣ ташкил ва баргузор карда шуд ки дар доираи он 50 санаду созишномаҳои нави ҳамкорӣ ба маблағи умумии 7,2 миллиард сомонӣ аз ҷумла барои бунёди корхонаҳои нави саноатӣ ба имзо расонида шуд.
дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон раиси бонки миллии тоҷикистон холиқзода ҳоким ва раиси бонки давлатии амонатгузории тоҷикистон амонатбонк икромӣ сироҷиддин доир ба соҳаи бонкдорӣ ва сиёсати самараноки пулию қарзӣ ҳисобот доданд. ба роҳбарияти Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, Бонки миллӣ ва дигар бонкҳои давлатию саҳомӣ дастур дода шуд, ки ҷиҳати ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ ба иқтисодиёти миллӣ, хусусан сармояи мустақим, устувор нигоҳ доштани қурби асъори миллӣ, қонунигардонии маблағҳо, афзун намудани ҳаҷми қарздиҳӣ, гузариш ба муомилоти ғайринақдӣ ва ба шакли пурраи электронӣ гузаронидани тамоми муносибатҳои молиявию бонкӣ чораҳои мушаххас андешанд. дар идомаи маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурӣ Шералӣ Кабир гузориш дод. таъкид гардид, ки эълон намудани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат барои таъмини амалишавии раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар заминаи устувор мегузорад. соли 2021 дар кишвар корхона ва коргоҳҳои нави саноатӣ бо таъсиси беш аз 5000 ҷойҳои нави корӣ мавриди истифода қарор дода шуда, рушди истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 22% афзоиш ёфт. сарвари давлат муҳтарам Эмомалии Раҳмон роҳбарияти вазорати саноат ва технологияҳои навро ҷиҳати татбиқи амалии яке аз ҳадафҳои стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат, ба кор андохтани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок, ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронида шуда, коркарди ниҳоии ашёи хом дар дохили мамлакат ва рушди саноати насоҷию дузандагӣ дар Тоҷикистон вазифадор намуданд. ба вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурӣ Далер Ҷумъа, директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи оби Роғун Хайрулло Сафарзода ва сардори хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетика Ғолиб Убайдуллозода вобаста ба вусъати корҳои сохтмонӣ ва навсозӣ дар иншооти энергетикии мамлакат, пешгирӣ аз талафоти техникӣ ва тиҷоратии нерӯи барқ, бартараф намудани қарздорӣ вобаста ба таъминоти нерӯи барқ дар ташкилоту идораҳои соҳа ва вусъати корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи оби Роғун, истифодаи мақсадноки маблағҳои ҷудошуда барои сохтмон ва навсозии иншооти энергетикӣ ва иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ дар онҳо дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. вазири кишоварзии ҷумҳурӣ Сулаймон Зиёзода ва раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ Ориф Хоҷазода зимни ҳисоботҳои худ оид ба истифодаи мақсадноки заминҳо, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои нав, тақвияти истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва содироти он ба хориҷи кишвар, рушди соҳаи паррандапарварӣ, чорводорӣ, зотпарварӣ, моҳипарварӣ, зироату сабзавоткорӣ, растанипарварӣ, коркарди саривақтии замин ва истифодаи тухмиҳои хушсифат, инчунин истифодаи нуриҳои минералӣ, ҳолати бартарафсозии камбудию қонунвайронкуниҳо дар тақсимоти замин ва дигар масъалаҳои марбут ба соҳа ҳисобот доданд. вазири маориф ва илм Муҳаммад Юсуф Имомзода, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Ҷамолиддин Абдуллозода ва вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ Ширин Амонзода ҷиҳати беҳтар гардондани вазъи таълиму тарбия, таъмини рушди устувори соҳаи маориф, бунёду навсозии мактабҳои наву замонавӣ, саривақт ва тибқи талабот ба ваксинагузаронии фаро гирифтани аҳолӣ дар давраи хуруҷи бемориҳои сироятӣ, бунёду навсозии бунгоҳҳои тиббӣ ва марказҳои саломатӣ, ҳамчунин ба шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолии қобили меҳнат вазифадор карда шуданд. сардори хадамоти алоқа Бек Сабур, раиси Кумитаи меъморӣ ва сохтмон Маҳмадсаид Зувайдзода, директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ Ҷамшед Табарзода, раиси Кумитаи рушди маҳал Қосим Роҳбар ва раиси Кумитаи ҷавонон ва варзиш Абдулло Раҳмонзода ва раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ Рустам Назарзода оид ба натиҷаҳои фаъолият дар соли 2021 ва вазифаҳо барои соли минбаъда ҳисобот доданд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни ҳисоботи худ изҳор доштанд, ки дар доираи нақшаи чорабиниҳо оид ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар пойтахти мамлакат 4371 иқдомоти созандагӣ амалӣ гардида, иҷрои нақша 104% таъмин ва 16 муассисаи таҳсилоти умумӣ ва томактабӣ, 8 муассисаи тандурустӣ, 50 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, 162 километр роҳ,
19 бинои маъмурӣ, 225 иншооти баландошёна бо 161 маркази хизматрасонӣ, 62 майдончаи варзишӣ, 9 гулгашт бунёд карда шуда, 2321 бинои истиқоматию маъмурӣ ва 116 хобгоҳ таъмир гардид. ба таъкиди раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, соли 2021 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 114%, маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 1,5 баробар, гардиши савдо 115%, хизматрасониҳои пулакӣ 123% ва боркашонӣ 104% афзоиш ёфтааст. раиси вилояти Хатнон Қурбон Ҳакимзода, раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода ва раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Алишер Мирзонабод доир ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳру ноҳияҳо дар давраи соли 2021 ҳисобот доданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ба раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷиҳати таҳким бахшидани раванди омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, татбиқи нишондиҳандаҳои паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олӣ, таҳия ва иҷрои нақшаи чорабиниҳо вобаста ба амалигардонии солҳои рушди саноат 2022-2026, ҳалли саривақтӣ арзу шикоятҳои мардум, дастгирии соҳибкории маҳаллӣ, тақвияти ҳамкорӣ бо бахши хусусӣ, таъмини рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноативу кишоварзӣ, бештар намудани ҳаҷми содироти онҳо ба хориҷи кишвар, тақвияти фаъолияти муассисаҳои маориф, тандурустӣ ва фарҳанг дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар охири кори Маҷлиси Васеъи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон доир ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дар соли 2021 ва вазифаҳо барои соли 2022 бо натиҷагирӣ аз фаъолияти тамоми соҳаҳои иқтисоди миллӣ ба аъзои ҳукумат, дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони вазорату идораҳо, вилоят, шаҳру ноҳияҳо ва дигар мақомоти давлатӣ барои рафъи камбудиҳои мавҷуда, иҷрои нишондиҳандаҳои паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, таҳияи нақшаи чорабиниҳои таъминкунандаи пешрафту тараққиёти тамоми соҳаҳои муҳими кишвар, барои дарёфти роҳҳои пешгирӣ ва кам кардани таъсири омилҳои манфии берунӣ, устувор нигоҳ доштани нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ, ҷалби сармоя, зиёд намудани иқтидорҳои истеҳсолӣ, хусусан ҷиҳати худтаъминкунӣ бо маҳсулоти ғизоӣ дастуру супоришҳои мушаххас дода дар ҳузури иштирокчиёни ҷаласа суханронӣ карданд. ҳукумати мамлакат, вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вазифадор гардиданд, ки иҷрои саривақтӣ ва сифатноки нақшаи чорабиниҳоро доир ба дастуру супоришҳои дар паём баёншуда таъмин намоянд. таъкид гардид, ки соли 2021 бо вуҷуди мураккаб ва душвор боқӣ мондани вазъи иқтисодиву молиявии ҷаҳонӣ дар натиҷаи андешидани тадбирҳои саривақтии зидди буҳронӣ вобаста ба пешгирӣ кардани таъсири омилҳои манфӣ ба иқтисоди миллӣ, бахусус паҳншавии бемории сироятии коронавирус, рушди иқтисодии кишвар дар сатҳи 9,2% таъмин карда шуд. вобаста ба ин президенти мамлакат муҳтарам Эмомалии Раҳмон зарур шумурданд, ки бо мақсади расидан ба ҳадафҳои муайяншуда барои ташаккули имконияту захираҳои молиявӣ ба рушд нигаронидашуда, таъмин намудани гуногунсамтии иқтисодиёт, густариши раванди рақамикунонӣ, татбиқи иқтисоди сабз ва дар соли 2022 дар сатҳи на кам аз 8% таъмин намудани суръати рушди иқтисоди кишвар бояд тамоми иқтидору имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода гарданд. дар ин самт вазорату идораҳо вазифадор шуданд, ки якҷо бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ҷиҳати иҷрои пурраи барномаҳои соҳавию минтақавӣ ва бартараф намудани камбудиҳои дар татбиқи онҳо ҷой дошта тадбирҳои мушаххас андешанд. дастур дода шуд, ки дар бахши хусусӣ сиёсати андозу буҷет ба ҳавасманд гардонидани соҳибкории истеҳсолӣ равона карда шавад. вазорату идораҳо инчунин мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо барои идоракунии самараноки молияи давлатӣ, истифодаи мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, дарёфти сарчашмаҳои нави даромад, иҷрои сифатнок ва пурраи қисми даромади буҷети давлатӣ вазифадор шуданд. бо мақсади ҳалли саривақтии масъалаҳои иҷтимоии аҳолӣ ва фароҳам овардани шароит барои зиндагии арзандаи мардум дар соли ҷорӣ баланд бардоштани музди меҳнати кормандони соҳаҳои буҷетӣ ба нақша гирифта шудааст.
бинобар ин президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазорати молия ва дигар вазорату идораҳоро вазифадор карданд ки иҷрои саривақтии иқдоми мазкурро таъмин намоянд. ба вазорати молия ва кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ супориш дода шуд ки ҷиҳати азхудкунии босифат ва мақсадноки маблағҳои ҷалбшудаи қарзию грантӣ, инчунин барои ҷалби маблағҳои иловагӣ ба соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва дастгирии буҷети давлатӣ тадбирҳои иловагиро роҳандозӣ намоянд. доир ба ҷорӣ кардани шакли ягона ва муттаҳидкардашудаи электронӣ ба ҳисобгирии амалиёти аз ҷониби андозсупорандагон анҷомдодашаванда ва шакли пардохти ғайринақдӣ дар нимсолаи аввали соли 2022 дастурҳои дигар дода шуданд. дар робита ба камбудиҳои ҷиддӣ дар самти хароҷоти мақсадноку шаффофи маблағҳои буҷетӣ ва риояи қатъии интизоми молиявӣ, вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, муассисаҳои буҷетӣ ва дигар ташкилотҳо вазифадор гардиданд ки камбудиҳои дар ин самт ҷойдоштаро ҳар чӣ зудтар бартараф карда, истифодаи самараноки маблағҳои буҷетӣ ва шаффофияти хароҷоти онҳоро таъмин намоянд. бонки миллӣ вазифадор гардид ки бо мақсади ҷалби ҳарчи бештари сармояи хориҷӣ, бахусус сармояи мустақим, паст кардани фоизи қарзҳо ва зиёд намудани маблағи қарзҳои дарозмуҳлат ба соҳаҳои иқтисодиёт, махсусан ба соҳибкории истеҳсолӣ, вусъат бахшидани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ва рушди инфраструктураи низоми пардохт, ҷиҳати татбиқи самараноки сиёсати пулию қарзӣ, беҳдошти сифати хизматрасониҳои бонкӣ ва дастрасии соҳибкорону кишоварзони ноҳияҳои дурдаст ба хизматрасониҳои бонкӣ, доир ба ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои истифодабарандагони хизматрасониҳои низоми бонкӣ, баланд бардоштани сатҳи маърифати молиявии аҳолӣ ва эътимоди мардум ба низоми бонкӣ тадбирҳои муассир андешад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазоратҳои рушди иқтисод ва савдо, молия, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, дигар вазорату идораҳо, инчунин мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳоро вазифадор карданд ки ҳангоми ҷалби сармояи ватанию хориҷӣ ба лоиҳаҳои дар барномаи сармоягузориҳои давлатӣ барои солҳои 2021-2025 пешбинӣ гардида афзалият дода, барои татбиқи онҳо чораҳои зарурӣ андешанд. вобаста ба ислоҳи камбудиҳои дар раванди татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ мавҷуд буда, аз ҷумла дар самти истифодаи мақсаднок ва шаффофи маблағҳо, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва марказҳои татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ вазифадор шуданд ки татбиқи саривақтию босифати лоиҳаҳо ва бартарафсозии камбудиҳои ҷойдоштаро таъмин намоянд. яке аз омилҳое ки ба ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ таъсири манфӣ мерасонад, дар сатҳи зарурӣ ҷорӣ нагардидани низоми ҳатмии пешбурди ба ҳисобгирӣ, муҳосибавӣ ва ҳисоботи молиявӣ тибқи стандартҳои байналмилалӣ дар корхонаву муассисаҳои кишвар мебошад. аз ин лиҳоз вазорати молия вазифадор карда шуд ки якҷо бо вазорату идораҳои марбута ҷиҳати тақвияти корҳо дар самти гузариш ба стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ дар тамоми кишвар чораҷӯӣ намояд. намояндагиҳои дипломатӣ дар хориҷи кишвар низ вазифадор шуданд ки бо мақсади ҷалби сармояи мустақим ба иқтисоди миллӣ ба сармоягузорони хориҷӣ имкониятҳои сармоягузории Тоҷикистонро мунтазам муаррифӣ карда, фаъолияти худро дар ин самт ҷонок намоянд. зимни таҳлили вазъи соҳаи саноати кишвар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки соли 2021 дар натиҷаи ба истифода додани коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 38,8 миллиард сомонӣ расонида шудааст ки нисбат ба соли 2020 22% зиёд мебошад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазорати саноат ва технологияҳои навро вазифадор карданд ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати ба роҳ мондани коркарди ҳарчи бештари ашёи хоми ватанӣ, бахусус маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили нахи пахта, мева, пила, пӯсту пашм ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ дорои арзиши баланди иловашуда тадбирҳои қатъӣ андешад. зарур шумурда шуд ки корҳо дар самти зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба ин васила кам кардани вобастагии бозори истеъмолии кишвар аз маҳсулоти воридотӣ тақвият бахшида шаванд.
таъкид гардид ки бо мақсади зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли равғани растанӣ ва маҳсулоти макаронӣ ва таъмин намудани талаботи аҳолӣ бо чунин намудҳои маҳсулот вазорати саноат ва технологияҳои нав ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ҷиҳати афзоиш додани кишти зироатҳои равғандеҳ ва зиёд намудани корхонаҳои муосири истеҳсоли равғану макарон чораҳои иловагӣ андешанд. вобаста ба эълон шудани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат вазорати саноат ва технологияҳои нав вазифадор гардид ки якҷо бо вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати на кам аз 20% таъмин намудани суръати рушди ҳамасолаи соҳа ва таъсиси корхонаҳои муосир нақшаи чорабиниҳои дахлдорро таҳия карда барномаи саноати кунонӣ бо суръати кишвар барои солҳои 2020-2025-ро такмил диҳад ва татбиқи босамари онҳоро таъмин намояд. ҳамчунин ба вазорати саноат ва технологияҳои нав супориш дода шуд ки якҷо бо вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ барои барқарор кардани корхонаҳои аз фаъолият бозмонда чораҷӯӣ намуда аз натиҷааш ба ҳукумати мамлакат гузориш диҳанд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳоро вазифадор карданд ки ҳангоми таҳияи нақшаи 5-солаи корҳои ободониву бунёдкорӣ ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ба таъсиси корхонаву коргоҳҳои саноатӣ баланд бардоштани фаъолнокии иқтисодии аҳолӣ ва бунёди инфраструктураи зарурӣ диққати аввалиндараҷа диҳанд. бо мақсади татбиқи васеъи принсипҳои иқтисоди сабз вазорати саноат ва технологияҳои нав вазифадор шуд ки якҷо бо кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ вазорати нақлиёт ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати дар солҳои наздик бо ҷалби сармояи хориҷӣ таъсис додани корхонаи васлу истеҳсоли воситаҳои нақлиёти барқӣ инчунин фароҳам овардани инфраструктураи зарурӣ барои чунин воситаҳои нақлиёт чораҳои амалиро роҳандозӣ намояд. вобаста ба истифодаи пурраи имкониятҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ вазорати рушди иқтисод ва савдо якҷо бо вазорати саноат ва технологияҳои нав кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ дигар вазорату идораҳои марбута ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии дахлдор вазифадор карда шуданд ки ҷиҳати бунёди инфраструктураи зарурӣ дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ барои таъсиси корхонаҳои саноатӣ ва дар ин замина фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ тадбирҳои иловагӣ андешанд. барои таъминоти хонандагони мактабҳои мамлакат бо либоси мактабии истеҳсоли ватанӣ вазорати саноат ва технологияҳои нав роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифадор гардиданд ки ҷиҳати ислоҳи ин камбудӣ дар соли 2022 чораҳои фаврӣ ва қатъӣ андешанд. таъкид гардид ки тибқи маълумоти оморӣ соли 2021 ҳаҷми истеҳсоли алюминии аввалия 23,5 ҳазор тонна ё беш аз 28% коҳиш ёфтааст. аз ин рӯ вазорати саноат ва технологияҳои нав ва роҳбарияти ширкати алюминии тоҷик аз сарвари давлат супориш гирифтанд ки ҷиҳати пурра барқарор кардани иқтидорҳои истеҳсолӣ ва афзоиш додани ҳаҷми истеҳсол ва содироти маҳсулоти ниҳоӣ аз алюминии аввалия чораҷӯӣ намоянд. барои фаъолияти муназзами коргоҳу корхонаҳои саноатӣ дар тамоми фаслҳои сол бо нерӯи барқ таъмин кардани онҳо нақши асосӣ мебозад. аз ин рӯ тақвият бахшидани корҳо дар самти истифодаи самараноку сарфакоронаи нерӯи барқ кам кардани талафоти техникию тиҷоратии он таъмин намудани самаранокии фаъолияти корхонаҳои истеҳсол интиқол ва тақсимоти барқ инчунин вусъат додани татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории вобаста ба рақамикунонӣ аз ҷумла вазифаҳои муҳимтарини роҳбарону масъулони соҳа дониста шуд. вобаста ба ин вазоратҳои энергетика ва захираҳои об саноат ва технологияҳои нав ва молия якҷо бо дигар сохтору мақомоти дахлдор вазифадор шуданд ки доир ба роҳандозӣ кардани низоми ҳавасмандии ҳамкории мутақобила дар байни соҳаҳои марбута аз ҷумла тавассути ҷорӣ намудани тарифҳои муносиб ки самаранокии фаъолияти онҳоро таъмин мекунанд чораҷӯӣ намоянд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон дар самти таъмин намудани истиқлолияти комили энергетикӣ ба кор андохтани иқтидорҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва бунёди иқтидорҳои нави истеҳсоли нерӯи барқ
аз ҷумла бо истифода аз манбаъҳои барқароршавандаи энергияро бисёр муҳим арзёбӣ карданд. баъди таҳлили гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазоратҳои саноат ва технологияҳои нав, кишоварзӣ, агентии содирот ва палатаи савдо ва саноатро вазифадор намуданд, ки бо мақсади таъмин кардани рақобатнокии маҳсулоти асосии содиротӣ дар бозори ҷаҳонӣ ва дарёфти бозорҳои нави фурӯш дар доираи барномаи давлатии рушди содироти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 вобаста ба ташкил кардани истеҳсоли маҳсулоти ниҳоии дорои арзиши баланди иловашуда, диверсификатсияи содирот, муаррифии молу маҳсулоти ватанӣ дар хориҷи кишвар ва фароҳам овардани шароити мусоид барои содироткунандагон корро беҳтар ба роҳ монанд. Вазорати саноат ва технологияҳои нав, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо супориш гирифтанд, ки ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи таъмини корхонаҳои истеҳсолӣ бо манбаъҳои ашёи хом ва воситаҳои ёрирасон барои истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ, рушди содирот, ҷалби сармояи ватаниву хориҷӣ, инчунин истифодаи самараноки иқтидорҳои амалкунанда тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намоянд. Вазоратҳои кишоварзӣ, нақлиёт, саноат ва технологияҳои нав, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, агентии содирот ва дигар вазорату идораҳои дахлдор вазифадор шуданд, ки доир ба афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бо истифода аз технологияи муосир, ташкил намудани гармхонаҳои замонавӣ, коркарди аввалия ва бандубасти маҳсулот, беҳтар намудани низоми баҳисобгирӣ, нигоҳдорӣ, интиқоли бемамонияти маҳсулот тавассути сарҳади гумрукӣ, истифодаи тарифҳои имтиёзнок барои ҳамлу нақл ва бартараф намудани дигар мушкилоти ҷойдошта чораҳои дахлдор андешанд. дар ин самт зарур шумурда шуд, ки роҳбарону масъулин дар солҳои 2022-2023 ҷиҳати бунёди 3 маркази агрологистикӣ бо имкониятҳои ғунҷоиш ва коркарди зиёда аз 10 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳар яки онҳо дар шаҳри Душанбе ва вилоятҳои Суғду Хатнон чораҷӯӣ намоянд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои амалисозии сиёсати давлатӣ дар самти фаъолияти иқтисоди хориҷӣ, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли молу маҳсулоти ба содирот нигаронидашуда ва воридотивазкунанда, баланд бардоштани қобилияти рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ, беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ, инчунин беҳсозии фазои шарикию ҳамкории давлат ва бахши хусусӣ ва роҳёбӣ ба бозорҳои кишварҳои хориҷӣ ба ҳукумати мамлакат супориш доданд, ки дар соли 2022 ҷиҳати шомилшавии кишвар ба низомҳои бархурдории тиҷоратии созмону иттиҳодияҳои байналмилалию минтақавӣ корҳоро тақвият бахшад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои дахлдор якҷо бо вазорати кишоварзӣ вазифадор шуданд, ки бо мақсади ҳифзи амнияти озуқаворӣ, таъмини бозори истеъмолии кишвар ва дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифат барои афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, хусусан ғалладонагиҳо, картошка, пахта ва баланд бардоштани ҳосилнокии онҳо чораҳои қатъӣ андешанд. Вазорати саноат ва технологияҳои нав ва Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ вазифадор карда шуданд, ки корро дар самти ба кор андохтани ҷамъияти саҳомии азод тақвият бахшида, бо ҷалби сармояи хориҷӣ барои таъсиси корхонаҳои истеҳсоли нуриҳои минералӣ дар дигар минтақаҳои кишвар ва таъмин намудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватании нисбатан арзон чораҷӯӣ намоянд. Ба вазоратҳои саноат ва технологияҳои нав, корҳои хориҷӣ, рушди иқтисод ва савдо, агентии содирот, палатаи савдо ва саноат ва дигар вазорату идораҳо супориш дода шуд, ки ҷиҳати муаррифии молу маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон дар доираи бренди миллии кишвар тадбирҳои зарурӣ андешанд. Барои афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти худӣ ва пешгирӣ кардани болоравии нархҳо ба вазорати кишоварзӣ, агентии беҳдошти замин ва обёрӣ супориш дода шуд, ки якҷо бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ барои беҳтар кардани ҳолати мелиоративии заминҳо ва ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида чораҷӯӣ намоянд. ҷиҳати рушди соҳаи роҳу нақлиёт, вазорату идораҳои дахлдор вазифадор шуданд, ки дар самтҳои рақамикунонии соҳаи нақлиёти автомобилӣ, таҷдиду аз навсозии роҳҳои маҳаллӣ,
таъмин намудани назорати доимӣ ҷиҳати дар муҳлатҳои муқаррар гардида ва босифат иҷро шудани корҳои сохтмону таҷдиди роҳҳо бо ҷалби соҳибкорони ватанӣ корҳоро тақвият бахшанд. бо мақсади омода намудани кадрҳои баландихтисос ва ба талабот ҷавобгӯ гардонидани сатҳи донишу касбияти хатмкунандагон ба вазоратҳои маориф ва илм, рушди иқтисод ва савдо, адлия, молия ва агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм супориш дода шуд, ки бо дар назардошти таҷрибаи кишварҳои пешрафта механизми додани иҷозатномаҳоро барои муассисаҳои таълимӣ мавриди омӯзиш қарор дода, ҷиҳати такмили он пешниҳоди мушаххас манзур намоянд. вазорати маориф ва илм якҷо бо вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вазифадор шуданд, ки бо мақсади фарогирии бештари кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ чораҳои амалӣ андешида, роҳҳои ҳавасмандгардонии соҳибкоронро дар самти ташкили кӯдакистонҳои хусусӣ омӯхта, пешниҳодҳои худро ба ҳукумати мамлакат манзур намояд. супоришҳои дигар ба вазорати маориф ва илм вобаста ба назорати иҷрои низоми маблағгузории меъёрии сарикасӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, таъмини иҷрои нақшаи қабули донишҷӯён ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ дар риштаи омӯзгорӣ вобаста ба эҳтиёҷоти муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, ҷиҳати баланд бардоштани мавқеи олимони кишвар дар радабандиҳои байналмилалии илмӣ, ташкили ихтисосҳои нав дар риштаи саноат ва омода намудани мутахассисон дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии соҳаи техникӣ, технологӣ ва муҳандисӣ дода шуданд. барои беҳтар кардани вазъи соҳаи тандурустӣ, аз ҷумла дар самти таъмини заминаи моддиву техникии муассисаҳои тиббӣ, дастгирӣ ва ҳавасмандгардонии мутахассисони ҷавон ва баланд бардоштани сатҳи касбияти кормандони соҳа, инчунин рушди саноати дорусозӣ, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ якҷо бо вазорати саноат ва технологияҳои нав, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ вазифадор шуданд, ки бо дар назардошти талабот ва имкониятҳои ҷойдошта барои таъсиси корхонаҳои саноатии истеҳсоли дороворӣ чораҳои қатъӣ андешанд. таъкид гардид, ки имрӯзҳо дар ҷаҳон мавҷи нави бемории сироятии коронавирус идома дорад. бинобар ин президенти мамлакат супориш доданд, ки раванди бо ваксина фаро гирифтани гурӯҳҳои мақсадноки аҳолӣ бояд вусъат дода шавад, зеро ягона роҳи муассири эмин мондан аз ин беморӣ эмгузаронӣ мебошад. ҳамчунин ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ супориш дода шуд, ки лоиҳаи стратегияи рушди ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистонро таҳия ва ба баррасии ҳукумати мамлакат пешниҳод намояд. дар охири суханронии худ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз таҷлили бошукӯҳ ва арзандаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ёдовар шуда, барои дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ва таҳияи нақшаи чорабиниҳо, ки дар паёми навбатии роҳбари давлат омадааст, ба вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супоришҳои мушаххас доданд. аз ҷумла супориш дода шуд, ки масъулин нақшаи чорабиниҳои соҳавӣ ва маҳаллии худро вобаста ба ин ҷашни бузург таҳия намуда, ҳамаи захираву имкониятҳои мавҷударо ҷиҳати татбиқи саривақтӣ ва сифатноки онҳо сафарбар намоянд. тамоми роҳбарони вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳо, намояндагони ҳукумат ва сохторҳои марказӣ дар маҳалҳо, дигар сохтору мақомоти дахлдор ва кулли хизматчиёни давлатӣ вазифадор шуданд, ки фаъолияти худро ҷиҳати бартараф намудани камбудиву норасоиҳои дар маҷлиси имрӯза зикр гардида, инчунин иҷрои босифати дастуру супоришҳои паёми роҳбари давлат ҷонок намуда, аз натиҷааш ба ҳукумат ҳисобот диҳанд. сарвари давлат таъкид намуданд, ки вазифаи муҳимтарини ҳамаи мо дар 5 солаи оянда равона кардани тамоми саъю талош ва захираву имкониятҳо ба хотири вусъат додани бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун, иншооти тақдирсози аср, рушди саноат ва кишоварзӣ, яъне таъмин намудани ҳадафҳои стратегии миллӣ, ҳалли масъалаҳои иҷтимоии аҳолӣ, боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ва ба раванди ободониву созандагии ватан сафарбар сохтани хурду бузурги мамлакат мебошад.